дар як қатор шабакаҳои иҷтимоӣ наворе нашр гардид ки дар он ҳолати зеркунии саг аз ҷониби ронандаи автомошинаи тамғаи Mercedes Benz инъикос ёфта буд. ҳолати мазкур дар шабакаҳои иҷтимоӣ мавриди вокуниши манфии шаҳрвандон қарор гирифта, зимнан аз раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе дархост намуданд то нисбати ронандаи автомошинаи мазкур чораҳои таъсиррасонии қонунӣ андешида шавад. санҷиши ҳодисаи мазкур зери назорати қатъии роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе қарор гирифта, дар натиҷа муайян карда шудааст ки ронандаи автомошинаи тамғаи Mercedes-Benz рақами қайди давлатиаш 1464-01 шаҳрванд Набиев Туймурод санаи тавлидаш 15 феврали соли 1985 сокини шаҳри Душанбе мебошад. гарчанде номурда сабабҳои ҳодисаи зеркунии сагро ба саросимагию надидани ҷонвар рабт диҳад ҳам, вале аз кирдори худ сидқан изҳори пушаймонӣ намудааст. бино ба иттилои раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе, бо дар назардошти ҳолати мазкур нисбати Набиев Туймурод тибқи талаботи қисми якуми моддаи 333 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протокол тартиб дода шуда ҷаримабандӣ карда шудааст.